Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайр бошад, духтаракон. Бозам навори имрӯз аст итальянский анхели сер сангаки 240 сомона. И рангора мепурсем, духтаро, тамом карда будем, аллакай боз овардем, айни ҳол дорем, духтаро. Фасони киртара бинем. Материала. 3 метр 240 сомон, духтаро. Касе дар кораи марҳамат скриншот кардан ҳатмия, скриншот карда дар WhatsApp карден, заказ қабул карда доставка равон мекунем, духтаро. Ина ранги сурхаш. Аксарима. Ма видеом гирёна хоҳарҷон. Ина духтаро бо яган фасони. Дидаи хушроги материала. Ина духтаракон нигоҳ кунем бо итальянскиёра чӣ хушрӯя. Ами ранга мепурсем, тамом шуда буд, аллакай боз овардем. Айни ҳол дорем. Апас 3 метр 240 сомон. Ина барои модаро ранги сабз, ина бардови. Чӣ барои меша? Ина духтарако бо як ранги фасони дигар, оранжевый. Ина духтарако бо як ранги фасони дигар, итальянка. Духтаро ирам ҳамчунин санги сурхзадагӣ аҷоиб фасонак. Ина духтаро ранги дигараш. Ранги асосӣ дар навор намебояд. Ин ранг камтар баландтар, ана ранги асосиш нав омад. Дидем? Ина духтаро. Се расцветка дорад, духтаро, дидем? На. Апас айсара ҳама киртаи хама пурсед. Дузанда бесед духта. Бесан хуба кирта бесан. Партоша. Ира бина хушрӯгиша, духтаро, сангаш ҳама хе фасон задаги нест дар ҷаҳон. Мутаассифона имрӯз блогери шумо бемор аст, овозаш хаста, хифош қади. Духтаро, нишам аҷоибот фасона кардиде. Ана ами ранга мепурсед, духтаро, ҳастай? Хоҳиш мекунам бошад. Ҳозирашда, ҳозирашда не ранга дорем. Наличие ҳаст. Касе успеть кард харидорӣ кунад. Девчонки, всем привет! Вы знаете, что я ушла с Фаберлик в компанию Атоми. Ни капельку не пожалела. Почему? Потому что здесь баллы не сгорают. Нужно строить 2 веточки. Отрыва не нужно. Не нужно каждый месяц делать заказ. И самое важное, что качественная продукция. Это просто круто. Приходите сюда, я вам расскажу, покажу. Я вышла на доход от 150 тысяч за 3 месяца. Без вложения. Команда идет, потому что продукт бомбовский. Компания себе